иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пастарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. салом бинандагони арҷуманд. боз фурсат расид ки мо ба шумо оиди мавқеъ ва таъсири меъёрҳои қонун дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ сухан гӯему аз оқибатҳои қонуншиканиҳо ҷомеаро ҳушдор диҳем. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ аст ки дар баробари шарҳу тавзеҳи ҷиноят ва ҳуқуқ вайронкуниҳои содиршуда шуморо ба фаъолияти милитсияи кишвар шинос менамояд. дар студия ман Нусратулло Маҳмадзода. дар шаҳри Истарафшани вилояти Суғд кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри мазкур сокини 25-солаи шаҳри Истарафшанро барои содир кардани ҷинояти одамкушӣ дастгир намуданд. ин ҷиноят шаби 4 июли соли 2023 дар натиҷаи муноқиша ба миён омадааст ки гумонбар ҳамзисти худ ҷавонзани 27-сола ва модари ӯро бо кор захмӣ карда дар натиҷа ҷавонзан фавтидааст. шаҳри ҳамкорамон майёри милитсия Акбар Шарифӣ дар ин хусус. мақомоти милитсияи шаҳри Истарафшан содиршавии ҷинояти махсусан вазнини одамкуширо ба қайд гирифта шахсияти гумонбарро муайян ва бо изи гарм ӯро боздошт намуд. Шаҳрванд Фарҳоди Ҳасан соли таваллудаш 1998 иstiqomatkунандаи кӯчаи Аҳрор Мухторови шаҳри Истарафшан дар ҷинояти мазкур гумонбар аст ки санаи 4 июл дар дили шаб тахминан соатҳои 23 дар натиҷаи муноқишае ба миёномада ки характери маишӣ дорад ҳамзисти худ Шаҳрванд Воҳидова Ганҷина Бахтиёровна соли таваллудаш 1996 ва модари ӯ Буриева Дилсора Абдуллоевна соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти қалачаи калони шаҳри Истарафшанро бо истифода аз корди хоҷагӣ захмӣ менамояд ки ба марги ҷавонзан Ганҷина Воҳидова меанҷомад. عملی اخیری ما توی یک شانفته هم تو برداشت که دسته بزدم من اینجا منه دسته بزدم کارد گرفتم و زدم نخی баъди содир намудани ҷинояти махсусан вазнин ҷои ҳодисаро тарк намудан кирдорест ки мақомоти тафтишотӣ ба гумонбаршуда Фарҳоди Ҳасан нисбат медиҳад. аммо ин гурез пои дер давом накарда бо гирифтани ахборот гумонбар дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба дасти милитсия афтод. тавре гумонбаршуда нишон дод медиҳад ҳарчанд муносибати онҳо дилпазиру ошиқона оғоз ёфта бошад ҳам давоми ҳамзистӣ тахту ҳамвор набудааст. рӯзи ҳодиса низ бо мақсади баррасии муаммои молумулкӣ гумонбаршуда ба хонаи ҳамзисташ меояд ва ӯро модару духтар дағалона пешвоз гирифтанд ва хуштоманшаванда гӯё дар даст кор доштааст. маҳз баъди гирифтани олоти тезу буранда аз дасти зан дар саҳни ҳавлӣ бо истифода аз ҳамон корд ба соҳибони хона ҷароҳат расонда шудааст. марги маҷбурӣ дар ҳолати ба беморхона дастрас намудани ҷабр дида фарор расидааст. سبب همین خشتامانم موبایل می‌دارم خیلی کراچی نخواست خانه بردم خانه شرایط نیست که چند بار گرم بود خیلی محسود خانه‌اش رفتم. اما روزی حادثه چی گفت؟ وقتی که رفتید خانه‌شون بین شما و اون زن سوم یورفتی من سوم وارفته و یه داوید کارت که برام من گرفتم کارت که زدم. شما با خود کارت نداشتید؟ نه. چند مرتبه کیرا چند مرتبه؟ 3 مرتبه اویلم زدم 2 مرتبه مادرشه. ҷанҷоли маишӣ ба содиршавии ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ хотима ёфт. аз рӯи ҳодиса мақомоти прокуратураи шаҳри Истарафшан бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Фирдавсӣ фаъолияти пинҳонкоронаи як нафар нашъатҷалоберо ошкор кард ки ӯ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба паҳну фурӯши воситаҳои нашадор даст мезадааст. ин нафар зодаи ноҳияи Теймур Малик буда муддатҳои зиёд мешавад ки худ низ ба истеъмоли воситаи нашадор машғул буда ҳамзамон ин бори марговарро ба муомилот мебаровардааст. капитани милитсия Сироҷиддин Шакурӣ аз раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе ин ҷиноятро шарҳ медиҳад.
افراد جنایتپیشه با مقصد رسیدن به هدفهای جنایتی خود از تمام راه و اصولها استفاده میبرند. متاسفانه هستند بعضی نفرانی که با مقصد پنهان نگاه داشتن عملهای جنایتی در ظاهر خود را شخص تقوادار نمایش داده در خلوت به جنایت‌های خرابی‌آور دست می‌زنند. اخیراً در نتیجه کارکردهای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی دو در ناحیه فردوسی همچون گمانبر در صادر نمودن جنایت معاملات غیرقانونی وسطای نشادار شهروند امینوف نصرتالله عبدالجلیلوویچ سنه تولدش 1976 ساکن ناحیه تیمورملیک موقتا استقامت کننده شهر دوشنبه محله نوآباد دستگیر کرده شده پرده از روی عملهای جنایتی نام برده برداشته شد. ضمن سنجش معین گردید که او سالهای طولانی به خرید و فروش و استحصال و استعمال وسطای نشادار مشغول بوده است. نامبرده وسطای نشادار نوع افیون و متامفتامین را دسترس نموده با مقصد استعمال خود و به دیگران به فروش گذاشتن به طور مخصوص یعنی با راه آب کرده جوشانیدن ماده نوع وسطای نشادار را آماده می ساخته است. میشونم بعد این رو توضیح کردم در وی بانکر گرفته این نمیخواد شیرکنی این رو پفته این رو توضیح با گاز مونده توضیح میشونم وقتی که این تیار شد بعد سیم رو در گاز مونده این نمیخواد سیم رو نمیخواد مونده از اینجور استعمال بعدی از جانب کارمندان میلیسیا دستگیر گردیدند سنه 9 ایول سال جاری هنگام کوفتکو از منزل موقتی نام برده واقع در سراغ شهر دوشنبه محله نوآباد در حجم 654 گرم وسطای نشادار نوع افیون و یک مقدار وسطای نشادار نوع متامفتامین دریافت و مصادره کرده شد. وابسته به حالت مذکور نسبت گمبرشونده امینوف نصرتالله طبق طلبات ماده 200 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده او در حبس پیشکی قرار دارد. ҳодисаҳои роҳ нақлиётие ки муҷиби марги инсонҳо мешаванд ҳамеша нороҳаткунандаву дарднок ҳастанд. дар ҳамин минтақаи хиёбони исмоили сомонии шаҳри хуҷанд шоми 2 июл тахминан соатҳои 23:50 дақиқа воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry таҳти идораи ронанда Акмал Абдуллоев ду нафар пиёдагард падару духтарро пахш намуд. пиёдагардон бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. тавре тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад ронанда дар баробари бо суръати баланд идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ қарор дошт ва баъди ба садама дучор шудан ҷои ҳодисаро ноҷавонмардона тарк намудааст. ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry аломати қайди давлатиаш TG 0023 BX02 Абдуллоев Акмал Дадахонович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд пеш аз дучор шудан ба садама нӯшокии спиртӣ истеъмол намуда дар ҳолати мастӣ ҳангоми ҳаракат аз самти чорроҳаи хиёбони Исмоили Сомонӣ Камоли Хуҷандӣ ба ҷониби бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд дар рӯ ба рӯи истгоҳи мусофиркашонии Зафар пиёдагардон Исломзода Толиб соли таваллудаш 1975 ва фарзанди ӯ Мадина Исломзода соли таваллудаш 2004 истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷандро пахш намудааст ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ман аз участкам ондозгӣ будам, спиртной ноштагӣ будам. Скоростиам сал 80-90 сал тезтар будам. Одам гузаштоски буда сара наздик омдагинда идора карда натонистам мошина. Вадиавай мошин задан ишабор доштаму ростига бо якбора таҳсида ба хонам будам мошина ҳай кардам. ташхиси автотехникӣ муайян кардааст ки ронанда то пахши пиёдагардон умуман кӯшиши боз доштани сабукравро накардааст, яъне ӯ имкон дошт фармони боздоштро пахш намояд ё ақаллан самти ҳаракатро дигар намояд ки дар вақту соати рух додани садама соати 23:50 дақиқа бо назардошти кам будани шиддатнокии ҳаракати нақлиёт имконпазир буд. аммо аз таъсири машрубот ва худбоварӣ ин чораҳои бехатарӣ аз ҷониби ронандаи беинтизом риоя нашудааст. ин гуфтаҳоро сабти камераҳои мушоҳидавӣ низ тасдиқ менамояд. طبق طلبات قاعده حرکت در راه راننده عهده‌دار است در همه گونه وضعیت برای تامین بخطری حرکت در راه چاره‌ها اندیشد.
ҳангоми дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ аз рӯи хислати инсондӯстӣ ба ҷабрда кӯмак намояд. дар акси ҳол ҷазои сангинтарро қонунгузор пешбинӣ менамояд. мутаассифона ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry Абдуллоев Акмал баъди пахш намудани пиёдагардон ҳаракати худро идома дода аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. тафтишоти пешакӣ аз рӯи ҳодисаи мазкур бо моддаҳои 212 қисми 5 ва 127 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. таҷрибаи тафтишотӣ нишон медиҳад, ки сабаби аслии бисёре аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ин малакаи хуби ронандагӣ надоштан бо суръати баланд идора намудани воситаҳои нақлиёт мебошад. айни ҳол нисбати ронанда Акмал Абдуллоев чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. садамаи дигар бо оқибати марг дар роҳи нақлиётгарди Конибодом Ғафуров рух додааст, ки аз худбоварӣ ва ноӯҳдабароии ронанда сарчашма мегирад. санаи 8 июл тахминан соатҳои 8:50 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra аломати қайди давлатиаш TG 0070 AN02 Нурулло Абдуҷабборзода иstiqomatkунандаи деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент дар километри 32-юми роҳи нақлиётгарди Конибодом Деҳмой ҳудуди деҳаи Ниёзбеки шаҳри Конибодом бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста маъюби гурӯҳи якум Ҳайдарова Нигора Ҳусейновна соли таваллудаш 1976 сокини ҷамоати деҳоти Коҳандиёри шаҳри Конибодомро, ки бо аробачаи маъюбӣ роҳро убур мекард, пахш намудааст. зарба ва бархурди воситаи нақлиёт ба аробачаи маъюбӣ ба дараҷаи сахту осебдиҳанда буд, ки ҷабр-дида дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. бинандагони гиромӣ, маърифати баланди ҳуқуқӣ метавонад шахсро аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ боз дорад. мо намоиш додему гуфтем, аммо хулосаву қазоват аз худи шумост. то дидори навбатӣ, тансиҳативу хонавободии шуморо орзумандем. хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо, ки босифатанд, метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.